Салом, дӯстам. Дӯстам, ман медонам, зиндагӣ талх аст, душвор аст. Аз дунболи зиндагӣ нотавону саргардон мегардӣ. Дунболи пул, дунболи мол, дунболи дунё мегардӣ. Ақаллан дар як моҳ як бор дӯстонатро ба ёдат биёр. Занг бизан, бипурс: дӯстам, чӣ ҳол дорӣ? Шояд дӯсти ту имрӯз дар душвориҳо бошад. Шояд Худованд ҳамун саҳифаи зиндагие бар ӯ кушода бошад, ки дӯсти ту имрӯз аз ҳамада нодортарин, ғамдортарин, бечоратарин бошад. Ту як бор хабараш бигир, бигӯ: дӯстам, чӣ ҳол дорӣ? Ӯ хушҳол мешад. Ба истилоҳи тоҷико, як курта гӯшт мегирад. Дӯстам, бемеҳр мабош. Медонам, пул дорӣ, мол дорӣ. Гоҳе аз мо вори мардуми бемол ёд кун, бипурс аз ҳоли мо. Он дӯстое ки Худованд ба қисмату ба тақдиру ба нақшаи худ онҳоро нодор кардааст, боре аз онҳо хабар бигир, аҳволашро бипурс, зеро Худованд рӯзе он молу давлати туро аз дастат мегирад, нотавону нодор мешавӣ. Дӯстам, ба Худо муҳтоҷ як дирҳами ту нестам. Дӯстам, ба Худо муҳтоҷи як дӯстам, ба Худо муҳтоҷи як зангу алоқаи ту нестам, аммо як номуси дӯстӣ маро вайрон мекунад, ки аз ту боре сухан гӯяму аз аҳволат бипурсам, аммо ҳар бори зангат мезанам, ту як борӯи дурушт гап мезанӣ, ман хиҷолат мешавам. Ба Худо, чанд бор баъд аз хомӯш кардани телефонам ашк рехтам, гуфтам: дӯсти ман ин қад бемеҳр шудааст. Дӯстам, ба Худо, хато мекунӣ. Дӯстам, гуфтам, гӯ рӯзе мешавад, ки Худованд давлататро аз дастат мегирад. Фақат як бор аз ман, барои ман аз ту ягон чиз лозим нест, фақат як бор бигӯ: дӯстам, хуб ҳастӣ, чӣ ҳол дорӣ? Ин кофист. Дӯстон, зуд зуд аз дӯстони худ хабар гиред. Ҳар касе мешунавад, касеро дӯст медоред, он шахсеро ки эҳтиром мекунед ё он шахсе ки шуморо дӯст мегаду шуморо эҳтиром мекунад, кӯшиш кунед, ҷон диҳед, аммо онҳоро аз даст надиҳед.